дастаҳои футболи Эсхата ва Равшани Зафаробод ҷуфти навбатии марҳилаи ҳаштякниҳоии ҷоми Тоҷикистонро ташкил медоданд, ки барои дарёфти роҳхати марҳилаи навбатии мусобиқоти мазкур дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Зафаробод майдондорӣ намуданд. ду голи задаи Боҳирҷон Сангинов пирӯзии Эсхатаро бар соҳибони майдон таъмин намуд. Боҳирҷон Сангинов дар дақиқаи 14-уми вохӯрӣ ҳисобро боз кард ва 1 дақиқа мондан то анҷоми қисмати аввали вохӯрӣ ин футболбози дастаи Эсхата бори дуюм тӯбро вориди тури дарвозаи дастаи Равшани Зафаробод сохт. дар қисмати дуюми рақобат саъитараш дар дақиқаи 60-ум Ҷураббой Исоев голи сеюми дастаи Эсхатаро ба дарвозаи Равшан зад. бо гузарод шудани 1 дақиқаи дигар аз голи сеюм Мубинҷон Мубинов низ исми худро дар феҳристи нафарони голзада сабт кард. Азизбек Маҳкамов ягона голи тасаллубахши Равшани Зафарободро дар дақиқаи 86-уми рақобат ба дарвозаи Эсхата зада. ҳамин тавр Эсхата иштирокчии навбатии марҳилаи чорякниҳоии ҷоми Тоҷикистон гардид. ҷуфти навбатии даври ҳаштякниҳоии ҷоми Тоҷикистонро дастаҳои Истиқлоли Душанбе ва Моҳири ноҳияи Ёвон ташкил медод, ки дар ин дидор аз ибтидо то ба анҷом футболбозони дастаи Истиқлол бартарии комилро нишон доданд. ҳамлагари марказии ин тими футболи шаҳри Душанбе Манучер Ҷалилов ба задани 4 гол мушарраф шуда ҳоккейро дар номи худ муҳр зад. Манучер Ҷалилов дар ибтидои бозӣ ҳисобро кушода, баъдан дар дақиқаҳои 18-ум, 25-ум ва 30-ум ба задани гол мушарраф шуда, бадин васила 4 маротиба тӯбро вориди тури дарвозаи Моҳири ноҳияи Ёвон сохт. қабл аз ба танаффус баромадан футболбози дигари Истиқлол Воҳид Оразахедов ба задани боз 1 голи дигар мушарраф шуда, бадин васила қисмати аввали дидор бо 5 голи беҷавоб ба поён расид. дар пайти дуюми рақобат бозам бартарии комили соҳибони майдон бар тими футболи Моҳир ба мушоҳида расид. ҳамин буд, ки футболбозони дастаи Истиқлол бахусус Рустам Соиров ва Шериддин Бобоев ду голии дигарро ба самар расонида, ҳамин тавр Истиқлол бо ҳисоби бузург тими футболи Моҳири ноҳияи Ёвонро шикаст дода, охирин роҳхати даври чорякниҳоии ҷоми Тоҷикистонро ба даст овард.